изҳороти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонов дар мулоқот бо аҳли ҷамоатчигии шаҳри Душанбе дар масъалаи сохти давлатдорӣ дили мардуми Тоҷикистонро ба ояндаи нек гарм сохт. Сардори давлат бори дигар собит намуд ки ояндаи Тоҷикистонро ҳамчун давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ мебинад. таври маълум аст, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз 6 ноябри соли 1994 дар райпурсии умумихалқӣ фаъолона иштирок намуда, роҳи эъмори давлати демократию дунявиро ҳамчун роҳи бебозгашт қатъиян пазируфта буданд. иродаи аксарияти кулли аҳолии кишвар дар моддаи фарҷомӣ, моддаи 100 сарқонуни ҷумҳурӣ равшану возеҳ ифода ёфтааст. моддаи мазкур қисми таркибии боби 10 сарқонун мебошад ки тартиби тағйири конститутсияро муқаррар намудааст. дар ин боб омадааст ки тағйиру иловаҳои конститутсия бо роҳи райпурсии умумихалқӣ сурат мегирад. райпурсии умумихалқӣ бо тарафдории аз 3/2 вакилони халқ баргузор мегардад. тағйиру иловаҳоро ба сарқонун президенти ҷумҳурӣ ё ҳадди ақал аз 3/2 вакилони халқи Тоҷикистон пешниҳод менамоянд. вале дар ҳар сурат шакли идораи ҷумҳуриявӣ, тамомияти арзии кишвар, моҳияти демократӣ, ҳуқуқбунёдӣ, дунявӣ ва иҷтимоии давлат тағйирнопазиранд. ин чунин маъно дорад ки моддаи 100 сарқонуни ҷумҳуриро ҳатто бо роҳи райпурсии умумихалқӣ тағйир додан имкон надорад. бо дар назардошти ин даъвои баъзе доираҳои сиёсӣ ки мақсади он аз матни сарқонуни ҷумҳурӣ бардоштани мафҳуми дунявӣ мебошад, боиси тааҷҷубу таассуф аст. зиёда аз ин чунин даъво рӯи рост хилофи боби 10 конститутсия мебошад. намояндагони доираҳои номбурдаи сиёсӣ даъвои зидди конститутсионии худро асоснок карданӣ шуда, дар аснои мулоҳизаронӣ дар ин мавзӯъ мафҳумҳои ҷамъият ва давлатро махсус ё худ беихтиёр омехта мекунанд. онҳо ба мардум талқин карданӣ мешаванд ки гӯё давлати дунявӣ маънои ҷамъияти бединро дошта бошад, ки ин иштибоҳи дағал аст. дар асл дар сарқонуни ҷумҳурӣ мафҳуми дунявӣ ҳамчун яке аз аломатҳои сохти давлатдорӣ омада, пеш аз ҳама маънои онро дорад ки ташкилотҳои динӣ аз давлат ҷудо буда ба корҳои давлатӣ мудохила карда наметавонанд. таъсис ва фаъолияти иттиҳодияҳои ҷамъиятие ки аз ҷумла бадбинии мазҳабиро тарғиб мекунанд манъ аст. ҳар кас ҳақ дорад муносибати худро ба дин мустақилона муайян кунад, алоҳида ва ё якҷоя бо дигарон ба дине пайравӣ кунад ё худ пайравӣ накунад, дар маросим ва расму оинҳои динӣ иштирок намояд. гузашта аз ин, давлати воқеан демокративу ҳуқуқбунёд айни замон дунявӣ набуда наметавонад. дар ин бора таҷрибаи бои давлатдорӣ ки дар ҷаҳони мутамаддин тӯли даҳсолаҳо андӯхта шудааст, яқинан далолат менамояд. ин аст ки дар моддаи 1 сарқонуни ҷумҳурӣ демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва иҷтимоӣ бар ин аломатҳои ҳамбастаи сохти давлатдорӣ дар як қатор омадаанд.